шом бахайр кадбонони азиз, тарзи таҳияи мураббои зардолу. Сараввал зардолуҳоро шуста мехушконем, онҳоро 2 ним тақсим мекунем. Ҳатман бо корд кунед, канда напартоед, то сифати коратон хуб биёяд ва баъдан барои зардолу шарбат мепазем. барои ин ҳатман зардолуро чен кардан даркор аст. аз зарфи дилхоҳ ман бо коса чен кардам. барои 1 коса зардолу 1 коса шакар мегирем ва барои 1 коса шакар ним коса об. аз ҳамин ҳаҷм шарбат мепазем. Шарбатро намекобем, мегузорем худаш ба ҷӯш биёяд ва омода шуданашро бо гугирд месанҷем. ҳамин ки аз гугирд начакед, шарбат омода аст. ва баъдан зардолуҳоро илова мекунем ва баъд аз ҷӯш омаданаш 5 дақиқа меҷӯшонем. кафки рӯяшро мегирем ва оташро хомӯш карда 1 шабона рӯз мегузорем. баъди 1 шабона рӯз мурабборо дубора дар рӯи ҳарорат мемонем. оташи паст бояд бошад ва кафки рӯяшро мегирем. ҳамин ки ба ҷӯш даромад, аз вақти ҷӯшиданаш 5 дақиқа меҷӯшонем. баъдан оташро хомӯш мекунем. то ин замон зарфҳои шишагиро, яъне банкаҳоро дар буғ 10 дақиқагӣ нигоҳ доштам ва сарпӯшакҳоро низ ҷӯшонидам 5 дақиқагӣ ва мураббои гармро ба банкаҳои тоза мекашем ва сарпӯшаконашро монда бо асбоб маҳкам мекунем ва баъдан бо дастархон гарм пӯшонида 2 шабона рӯз нигоҳ медорем. хуб, мураббо омода шудааст. умедворам ки писандатон омад. ташаккури зиёд ва барои зимистон барои худ захира кунед. шабатон хуш.